Ассалому алайкум, народ! Чӣ хелем, бародарои азиз, хубен, тенҷен, саломатитон ҳама хубай. Кору буракотон одих кесен рӯзи бозорда. Худованд доим ана хел дам бигиен, парвардигор ами ризқ рӯзира ами хел фаровон дар хонадонатон бирезона. Хубен, иншолло. Бародарои азиз, ҳами тағай тарбузфурӯзем дар куҷое ҳаста, ки ҳами тарбузора фурӯхтая, ана сума гирифта, куҷоида дам гирифта иста, бародаро. Ҳамин комат мешиносен, ҳамин тағай тарбузфурӯша. Аг ман намедонам дига, тағай тарбузфурӯша ман чӣ бигӯм? Тағай тарбузфурӯш дар куҷое бошӣ, бибро. Уже ай хона занг зестан, ай хонаат медонӣ, сроқ кеста, сроқу пай кестан, мега сум пума дар куҷо расход кардай? Куяк бибро, як зангават ки хонада, ки скоро оли розыска метанед, ки куҷо даҳай мардак хуб. Бибро тағай, як бибро, як исусе, як хонат занг биза. Бародаро, ҳамин навори мара паҳн кунем, як лайкш бизанен, як исусинш кунен, бизанеш, ҳамин шата қади бизан, ки ҳамин лайка ки даҳанш бикана, ку гиҷода бошаи тағай мо. Тағай мо гиҷоида аст, бародарои азиз, намедонам. Барои ҳам қадар гуфтам, ку як наворш кунем, яки меброё. Хай, чӣ кор кунем, бародаро? Хай, зангмон мезананд, мегӯянд, ҳамин кора буд кардан дар кор. Бародар, мо неш бигем, намешава, чӣ хел неш бигем? Барои ҳам кӯшиш мекунем, ки ай дастмон ҳами чанд қара ки биё, як хизмат шуна кунем. Ва ҳами як навор кардани ма, ки ҳами ёфт шава, сад ҷони худо. Барои чи ҳамира намекаб дастаям? Конечно, мекунамаш. Барои ҳам қа, бародари азиз, як дастгирӣ кунен, навори моро паҳн кунен, ки ана ку ҳами тағай мо дар куҷо бошад. Таға, ба фикрам, ки ҳами ами чишмот маълума, ки серзанае куҷоида, ба фикрам, кадомш қади ҳами дам гирифтаистая, дига усунша фуромӯш кардагӣ. Фуромӯш накӣ, ки ҳок баъд дахита да чӣ набинӣ. Ог як программа буд ку, пусть говорит мегуфтанд, ки ким чи хеле як намуд буда ку, як программа, яки чанд қана медо, баъд медодан, мекуфтанд, меоварданат, як тара қапида будан ку. Барам хадар, таға куҷоида боши, як занг биза. Фуромӯш кардам аму программара. Вай программа беҳад программаи зурай, вай Русияда. Бибро, хонат занг биза, кавкав фикри уснам бика, хеле нака. Арамқа, бародари азиз, навори моро як дастгирӣ кунен, як лайк шапакш кунен, бизанеш, ки таға пайдо шава. Ҳамин лайка бизан, ки таға чувствовать кунад, ки ӯ без ки ҳамин шаташ мада расидест. Худо нигаҳбонтон боша, бародари азиз. Ҳарчи шӯхӣ мекунем, гап мезанем, барои чи хай шумо шӯхӣ накунем, қад ки шӯхӣ мекунем. Барои ҳам қадар нои серьёзно нестай, ҷоида ҳастай, бародаро, гуму гурай, даракаш нест, дараки паяш нестай. Бисёр занг зестан, ки ҳамин наворша паҳн кун, ку яки иншолло ки ёфт мешава. Хай, алҳамдулилло, ки кадомша чиз мекунем, бро местана, хай, намедонем, аз мо як ҳафта. Бародарои азиз, мехоҳем, ки кампири очара ҳаҷ рӯй кунӣ, мусфеди падара рӯй кунӣ, марҳамат, инеҷа меброя номеро, занг бизанен. Иншолло, ба амраи худо, ай номи канали Бобои Лангарӣ гап занен, арзон мекуна, ҳама тарафа маълумот бигирен, бе ягон чиз. Иншолло, ки дар пултон хиёнат карда намешавад, дар амонат, яъне ки хиёнат намекунанд. Хоб, кадомед ки граница ракием, бародарои азиз, ҳамиҷа номер меброя, занг бизанен бародарда, фақат ай номи Бобои Лангарӣ гап занен. Иншолло, ки арзон мекунад. Чизеро ки ман гуфтам, арзон мекунад, бародаро, мекунад. Комед ки мехоҳем, ки билет бихарен, авиакасса, марҳамат, дар и тарафш меброяд, бародари азиз, просто занг бизанен. Бародари азиз, вақте ки занг мезанен, мепурсен, иншолло, ки кортона буд мекунад, бе ягон хиёнат дар амонат кардан. Худо нигаҳбонтон. Илтимос, навора лайк монен, навора поделиться.